барои дӯстдорони сафар албатта ҷойҳои ҷолиб нестанд, аммо яке аз ҷойҳои зебо ва пурасрор дар сайёраи мо соҳили ҷазираи вақту ки ба гурӯҳи Малдив дохил мешавад. дар ин ҷазира чӣ ҷолиб аст? вадху ҷазираҳои серҳаволии ин архипелаг аст. Он ба оби фурор, шафоаш, рифаҳои марҷонӣ ва ғорҳои атрофи ҷазира гуногунгарии олами зеробӣ машҳур аст, зеро дар ин ҷазира уқёнуси Ҳинд аз олами фауна бой аст. ин ба он мусоидат мекунад ки дӯстдорони сайёҳат истироҳати экзотикӣ ва фароғати барои шиноварии серфинг ва танҳо дидани ҷойи дигари зебо ба ин ҷо ҷамъ омаданд. аммо эҳтимол дорад аксари сайёҳон барои бузургӣ ва сирри соҳилии ҷазира, ки шабона медурахшанд, гӯё бо миллионҳо ситораҳо дидан мекунанд. чӣ гуна чунин як зуҳуроти тиббии аҷиб ба вуқӯъ меояд? ин барои дигар дар олами ҳайвоноти бои маҳаллӣ мавҷуд аст. зиндагии хурдтарин дар зери об. имрӯз видеои имрӯзаи мо, дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? шумо оё сайёҳӣ кардагӣ ҳастед ё накардед? ҳатман дар комментариё нависед ва шумо кадом шаҳрҳо рафтед? мо албатта комментарии шуморо бар видео